Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. Хуш омадем ба канали мо. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори Душанбе съёмка кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед, ки албатта дастгириро фаромӯш накунед. Дар навор яктаи лайка бигзорен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошед. Honda Accord Crosstour бародаро 2011 солай американка 4WD. Так, инҷа тайинокаш то моҳи апрелай. Чахайхтон дидестем. Озаман ё шахси манаҳоро тамошо мекунем. Даро шави какак. Так, салон сия электропакет, обогрев, коробка, автомат, мультирул, люкам дора. Объем моторш 3.5, 13-14 литр расход дора, бензин. Ана боз як гап сараф ҳаст, съёмка мекунем. Lexus peşgi. Ya ci. Lexus bor ha peşgi ve Lexus iyice mono. Neşa. Чанд сум фти ака нақша? Нақша чанд сум фти? Бо муомила дорам, номеро телефона буд? 93 93 110 72 28. Номер дигаре ҳам ҳаст. 93 чанд буд? 472 472 04 04. Хуб, ман номро акара мемонам, занг мезанем, барои шуморо ав бештар маълумот метиҳанд. Хуб, бо муомилаани дора. Хунда Элантра бародаро 2013 сол Америка тамошо мекунем. Касои дар маъқул мешаванд, номро акара мемонам, ӯ барои шуморо бештар маълумот метиҳад. Уҷа тонировкаш як сол. Объёми як гашт хатияе. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Салон шак чордал электропакет, ходонал. Хуб, коробкаш автомат. Хуб, кожаный салон. Хуб, кондиционер, печка ҳамаш қоидавӣ кор мекунад. Велюк. Объем моторш як гашта, газа бензин, ай газ ҳам зада мешавад, мера бисёр шахша. Ана газ намешавад, газа бензин ай. Экономиш не, объем парасходи чам надорад. Нақша чанд сум фти ака? 100 000 бо муомила доране. Ан номро амон мешава? Чанд? 904 04 33. BMW F2 520. Объеми ди дизелай, солш 2011 сол. Ана дизела моторш. Вагони Европа. Тамошо мекунем. Камтар ҷо танга, ҳамин сол съёмка канда камтар душвор мешавад бародаро. Акимиз маҷбурем барои бо ҳаво берун боронай намешавад мошинои берун съёмка кард. Так, старт-стопай, коробкаш автомат, ана автопилот, ҳама наворота дорад, люкам дорад. Нагар хафон мегирем. BMW-ра нақша чанд сум гуфти ака? Чанд? 210 ҳазор руш мега. Ана бо муомила дора. На Toyota Camry, Camry XL. Объёми 3.5 қатия 2007 сол. Шам ами акай камера қафоам кор мекунад, свеча хаттон дестем вагона. Люк ҳам дора. Обогрев, лифт, коробка автомат, мультирул. Номеро акан 92 899 33 23. Ана Камрира чанд сум мегам? Я 23 мошин ами ака. Камрира чанд сум гуфти ака? 120 ҳазор. Ана Lexus IS 250. 2007 ин солош. 2007 сол. Салон сиёҳ. Лидёра дарои электропакет. Дарои пешатки, бетарпечатки. Обогрев лифт, мультирул, старт-стопай, коробкаш автомат, кондиционер, монитор. Ҳамаш қоидави кор мекунад. Lexus чанд сум гуфти ака? 110 ҳазор. Номерош 92 899 33 23. Дисе мошин ҳамҷа ҳами ака ай номи канали Автолайф занг занем, барои шуморо бештар маълумот метавам, бо арзонанем мешавад. Lexus E250, Camry DXL 2007 сол, BMW Тюркаи F10. Ҳар се ҳами ака. Kia K5 2011 сол, хобиш 2010 ҳай. Ҳардаш фули фулай. Корея. Дали камера. Ана растамочка шидагиам. Марама салоношо набинед, агар дар камера битова. Барои дар тай навис чунон торикае ки наметова ба фикрам. Дарош электропакет, сиденьё гарм хона қафо пеш кор мекунад. Ана 97 ҳазор пробег дорад. Автопилот, мультирул, старт-стоп, автомат коробкаш, каталогш панорама. Лаби моторуш 2. Нарх 125 ҳазор мега бо савдо мешавад. Номерош 92 705 00 80. Иш 2010 солай. Ишам вагон ҳамун нарх 125 ҳазор. Объёми диққатӣ. Старт-стоп, мультирул, ана 2011 шад дидем ки бо вообще камтар фарқ мекунад салонаш. Ин 10 ҳай. Ҳардуш бародаро 125 ҳазору кадомиш маъқул мешавад, як одам занг мезанед, арзон мекунам бо. Lexus GS 460 бародаро. Тамошо кунед, ҳолати хубаш 2009 сола, объёми 4.5 қатӣ, 4 таваллонаш навай. Касоеда ки маъқул мешавад, номраи акара меонам, занг бизанед, қадтон муомила мекунад. Буд як салон ша мегирем, тамошо кунед. Чхоло ҳамаш наванд. Боз як ай пеш бигиримаш. Даро электропакет, обогрев, мультирул, автомат, старт-стоп ҳам дора, печка кондиционерш кор мекунад, люк ҳам ҳаст. Нарша чанд гуфтиша? 70,000. Объёми 4.5 хати, 4.6 ё 4.5 хати, нархш 75 та, 70 та. Ҳам номро рамоно мешава ё ки мегӯхта? 987 987 28 28 83 33 83 33. Касоеда ки ҳамин Lexus дар кура занг занг хатон мобилай хуб мекуна. Ваташ соза. Баъд чанд қадр аз худ дорад? 17-18 литр. 17-18 литр мешавад. Алды тайгашам ки дар парк.